Ассалому алайкум ва рахматуллохи таала ва баракатуху ва мағфиратуху. Бародаро, ҳама каса тинҷин, созин. Худохоҳа, аки мо маслиҳат кардем қатъи бародарое ки меран граница. Ҳама каса маслиҳат кардем, иншоаллоҳ мо наворҳоро мепартоем. Чӣ хел граница гузаштан дар кор, сарҳади Қазоқистон рафтан, омадан, мошин ҳамара иншоаллоҳ наворҳои нағз мекунем, мепартоем. Сарҳад чӣ хел аст, чӣ хел мегузарем ва ҳозир дар бораи пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ва нақлҳое ки ба пайғамбар шудагӣ буд аз ҷониби Аллоҳ ва санҷиш барои мо шояд шудагӣ буд. ҳазрати ҷабраил алайҳиссалом меомад пеши пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ва нақлҳоро, яке аз нақлҳош ҳозир мо бо шумо иншоаллоҳ нақл мекунем. гӯш андозед, аз савобуш ҳама каса бонасиб гардед. Як рӯз пайғамбар бо саҳобаҳо, асҳоб нишаста суҳбат доштанд. Як ҷавон ба наздашон ҳозир шид, ки дар танаш либосҳои сафед дошт. Ягон чанге дар либосош набуд ва бо пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам салом кард ва наздик нишаст ва ба пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам нақл кард ва гуфт ки манро худованди мутаол ҷалла ҷалолаҳу ҳами қудрат додагия ки ҳами Арабистон ҳама медонем ки регзор ва регу биёбонуш беҳад зиёд аст. гуфт ки дар як мисол сония, дар як миҷа задан ма тамоми ҳамин биёбона регҳора ҳисоб мекунам. ҳамахали қудрат худованд додагӣ аст. иншоаллоҳ ҳазрати ҷабраилда ва боз гуфт ки дар ҳамин тамоми дунё чӣ қадаре ки дарахт аст, ҳар яктаи дарахт баргҳо дорад ва худованди мутаол ҷалла ҷалолаҳу ҳамин қудрата дар ма додагия ки тамоми ҳамин дунёра дарахтоша дар як миҷа задан баргҳоша ҳисоб мекунам. гуфт ҷабраил алайҳиссалом ва пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам медонист ки ҷабраил аст ва асҳоб намедонистанд ва гуфт ки ба ма қинду меоя ҳисоб кардан. чира қиндуш меоя ҳисобуш? гуфт ки ҳамин умматҳои ту агар ки як салавот фириста, салавотҳое ки дар намозҳо мехонем, ин салавотҳо иншоаллоҳ беҳтарин ба ҳисоб мерава. бо ҳаст салавотҳое ки пайғамбар гуфтагия ки агар кадоме ки ин салавотҳоро хона ба ма воҷиб мешавад ки дар ӯ дунё ма чӣ кор кунам? дар ӯ дунё ба ма шафоат воҷиб мешавад. муҳри шафоата худованд ба пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дар ӯ дунё насиби пайғамбари мо иншоаллоҳ. барои ҳавай чӣ кор кардан дар кор? бисёр салавот фиристодан дар кор. гуфт агар як салавот ба шумо, ба ту фириста умматот,
манда савоби ҳамира ҳисоб кардан қинду мебиёя. маънеш ки беҳад худованди ғафуру раҳим, ҳамиқа худованди меҳрубоне ки ба мо чӣ қадар савоба арзонӣ мебина. ҳамиқа савоба метия барои як салавот фиристодан ки ай савобуш малоика оҷиз мемона. ай бисёри савоба. худованд мехоҳад ки моро халқ кардагиай ва мехоҳад ки мо дар ӯ дунё дӯзах дар насӯзем. мо да мехоҳад ки мо биҳиштӣ бошем. мехоҳад мисол агар ки мисол мо худованд мегӯяд ки агар ки шумо ягон тоату ибодат намоз нахонӣ, ягон зараре дар ман намераса. ина мо шумо медонем. иншоаллоҳ ҳар чӣ ки мекунем барои худмон мекунем. чӣ хеле ки мегӯянд ҳар чӣ кунӣ ба худ кунӣ. гар ҳама неку бад кунӣ, кас накунад ба ҷони ту он чӣ ба дасти худ кунӣ. чизе ки дар ин дунё ба дасти худмон мекунем, иншоаллоҳ фоидаша дар ӯ дунё мебинем. ман рости гап ҳамин истифода баромегӯм ки ягон фоидае ки раса хайри ҷория, иншоаллоҳ ягон чизе ки медонум ё ягон чизе ки намедонум, иншоаллоҳ мепурсум ва мехоҳум ки ягон таи шумо савол тееманда. ягон савол ё ягон чизе ки қироат мекунум, ягон саволҳое ки мисол ягон ба пайғамбар додагианд ё ягон маслиҳате ай ҷониби аллоҳ ба пайғамбар шид ё аз ҷониби худованд ба мисол ҷабраил алайҳиссалом мефирист, нома мефирист ё ин ки салом дуруд амр мекард. ҳамин иншоаллоҳ чизе ки медонум ё ин ки хондагиём ба шумо мерасонум, алҳамдулиллоҳ. ва пайғамбар кадом салавота гуфт ки ба ман воҷиб мешавад ки шуморо шафоат кунам дар ӯ дунё. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. аллоҳумма салли ала муҳаммади ва анзилҳу мунзилал муқаррабин индака яумал қиёмати. гуфт кадоме ки ҳамин ай уммато ҳамин салавота ки бисёр мега манда воҷиб мешавад дар ӯ дунё ки ҳамин бандара чӣ кор кунам? шафоат кунам. вай уммати ҳозир иншоаллоҳ оҳиста оҳиста ҳама нақлҳои пайғамбар, ҳама пайғамбарора якта якта иншоаллоҳ бо шумо суҳбат мекунем. вай барои умматӣ гуфта ҷон додагӣ ай пайғамбар. ва саллаллоҳу таъола ва саллама ала хайри халқиҳи муҳаммадин ва олиҳи ва асҳобиҳи аҷмаин. бародаро ҳамаш аз холиса лиллоҳай. лайк моне, обуна шавед. иншоаллоҳ кӯшиш мекунам ки шуморо ай савоб бонасиб гардонам. иншоаллоҳ дар ҳар як қироат ё дар як амри маъруф ки шунида мешавад савобуш бисёра, иншоаллоҳ. ва саллаллоҳу таъола ва саллама ала хайри халқиҳи муҳаммадин ва олиҳи ва асҳобиҳи аҷмаин бираҳматика ё арҳамар роҳимин.